Дирӯз ба Сомонаи оила як нафар мард занг зада, аз кору пайкори худ шикоят карда буданд ва имрӯз мо даъват намудем, ки ба идораи Сомонаи оила меҳмон шаванд ва ана ҳамон чизе, ки дар ҳаёташон рух дода буд, ба шумо, тамошобини азиз, қисса намоянд. Пеш аз ҳама, шумо ба идораи Сомонаи оила хуш омадед. Мехостам баҳри тамошобини мо аввалан худтонро муаррифӣ кунед. Ман Ятимов Абдукарим Самадович, зодаи шаҳри Кӯлоб. 2007 ман дар шаҳри Душанбе ба кор даромадам, кор кардам. Куҷо ба кор кардед? Автобазаи ККВД як, автобуси рақами як. Ин дар куҷо воқеъ аст? Ин дар Кохи Борбад. Ба кор рафтед, шурӯъ кардед? Ин мобайнда баъд ман касал шудам. Касал шудам, справка гирифтам, овардам, ба корхона додам, ки хай, ма ҳама хел воқеада ғалтидам. Шумо ба ҳайси чӣ дар он ҷо кор мекардед? Ронанда кор мекардам. 2007 то як сол зиёд чиз, ки кор накестам ина. Яъне ки аз 2007 то ин ҷониб шумо кор мекардед ва муддати як сол аст, ки бекор ҳастед? Як сол аст, ки бекор ҳастам. Бо чӣ мақсад шумо дубора ба кор нарафтед? Бо мақсад, ки он нарафтам, ман рафтам пешошам, даромадам, гуфтам, ки ака, хай, ман касал шудам, ин справка овардам, ҳамин справкаи моро бинетон. Хай, бурдум ишон. Хабардор буданд, ки шумо дар ҳақиқат бемор шуда будед? Медонистанд, даже начальник калонамоно медонистанд, ҳамаш медонистанд. Директори автобаза Рабихов Бахтиёр. Он кас чӣ гуфтанд, вақте шумо дубора ба кор рафтед? Рафтам, дубора рафтам, ишон додам ҳам документҳоро. Гашт, гуфт, ки дигар начальникҳоро гуфта, ки дигар ира выпускать накунед, дигар ира кор накунам. Ду бор пеш рафтам, ҳам хел гуфт: ака, дигар. Бе ягон айб, бе ягон нуқс аз дар меронанд? Бе ягон айб. Вақте шумо хоҳиш накардед, ба кадом гуноҳам шумо маро меронед? Ман мегӯм, ки ба кадом гуноҳам марам хеле мекунем. Ман иҷада кор кардем, ман мехоҳам, ки кор кунам. Ина ман, мисол, соҳиби панҷ фарзандам, мисол, ки ман кор кунам, ягона ман худам коргар ҳастам дар зиндагим. Ҳамон хурду хӯроки зиндагӣ? Ҳама аз ҳисоби худам. Вақте бекор мондед, чӣ кор кардед? Рафтед, чӣ гуфтанд? Бекор мондум, рафтам, гуфтам шон, ҳама хел ҳеҷ чора надиданд. Вақте онҳо шуморо аз дар ронданд, шояд айб дар худатон буд, шояд танбал будед, ба кор дер мерафтед, аз ҳамин сабаб? Не, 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 ман танбал набудам. Ман хеле хеле коргар, ман кор мекардам. Даже начальник калономон, начальник калонамон мара гуфт, ки ман қатъиян меудам, ман кор мекунам. Як моҳ, 2 моҳ вори кор кардем, баъд дигар выпускать мо накард. Гуфт, ки вообще набонедш кор кунам меодамо. Ин ҳами хелом гуфт, намедонам. Ба куҷо шикоят кардед? Ҳеҷ шикоят накардам. Баъд ҳам дуромад муовини милишада, ба гуфт, ки бара, чӣ, ами тағара корша бибинед. Баъд ма дубора ки пешшон рафтам, ҳамуҷада надидам ҳамо корга, ҳамо фармон, ки милишар додараш. Ахир қадира да дидам, қатиш гап зада будам, ки гуфт, ки баъди соли нав коротурата иншоалло ҳал мекунем. Вақте ки шумо ранҷу не гуфт, шумо ба ғазаб омадед, оташин шудед, чӣ кор кардед? Ман вақте ки гуфт, ман корда қабул намекунам, дигар ба хай, ман соҳиби панҷ фарзанд, ман ба ғазаб омадам, даже давлениям баланд шид. Ман гуфтам: ман чӣ кор мекунам? Фарзанди маро кӣ нон метам? Ман, мисол, фарзандои маро кӣ нигоҳ мекунам? Акнун чанд муддат аст, ки бекор ҳастед? Як сол шид ина. Дар ин муддати як сол шумо чӣ кор кардед? Кӣ фарзандони шуморо мехӯронад? Дар ин муддати як сол ҳамин маршрутка да ҳам кам кам меҷунбам, ман 40-50 сум меоем. Ки ронандаи хатсайр ҳастед? Дар мобайн мерем, уда мумкин нестай. Уҷа давлатӣ нестай охи. Хеле ина маршруткаҳое ҳастанд, ки дар линии мегарданд, мегарданд, дар линии мегарданд, хатсайр надоранд, хеле путёвка надоранд, хатсайр нест дар о линии, автоматически мумкин нестай рафтан. Не ки мо дигар на, хеле зурум омадаем, ҳам маршрутка дорем, дар ҳам маршруткамон айси меқапанмон, 510 мон мезанад, айси бо мебуроем, айси меқапанмон, 510 месупорему, бо мебуроем. Барои зиндагимон ҳами маҷбурем. Маблағе ки гуфта ҷарима мекунанд онҳо, шумо чӣ хел пардохт мекунед, вақте пул надоред? Вақте ки пул надорем, хай, пардохт карда, мисол, корда ки бошем, пардохт карда метавонем, корда набошем, пардохт карда наметавонем, баъд мемонем ҳам хел дига. Имрӯз зиндагиатон ки танг омад, шумо хостед, ки муроҷиат кунед дубора. Ин ҷавоне, ки мебинам, ба фикрам, писаратон аст. Шумо нисбати он ки падаратон бекор ҳастанд дар хона, Зиндагиятон танг аст. Шумо ягон ҷо кор намекунед? Кор мекунам ман дар Гипрозел. Чӣ кор мекунед? Грузчикӣ мекунем, бор мор мефурӯрем. Не ки ба зиндагиятон намерасад? Намерасад, мисоли гап. Ин фарзанди калониятон аст? Ягон кори дигар ҷустуҷӯ накардед, мақсад? Не, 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 дигар ман раҳмати падарам ки ронанда ки буд, худам ки дигар ронанда ки кор кардам, дигар кор накардам. Тари як сол, ду соли тари дар сохтмон стройкада кор кардем. Баъд дигар соф кор накардам тари. Фақат ронанда, вақташ ронандаем. Ай раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ хоҳиш мекунам, ки маро ба вазифаи ронандагӣ ба мо ҳафтабазе ки як кор мекардам, маро бо ба ҳамн ҷои кори худам барқарор кунед. Ташаккури зиёд, тамошобинони азиз. Ана он ҳама чизе ки шумо шоҳид будед, ин бародар аз забони худашон қисса карданд. Тансиҳату хонаобод бошед. Дигар барномаҳои мо низ дар навбат ҳастанд. Оила Тҷ, садранги зиндагӣ. Ба сомонаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед.